бо арзи салом ҳаводорону алоқамандон ба гӯштини зебои ҷудо. гузориши мо аз ҷараёни рақобатҳои мусобиқаи ҷумҳуриявӣ миёни наврасони синни 14, 15 ва 16 сола манзури шумо мегардад, ҷое ки марҳилаи ниҳоии рақобатҳо дар дастаи вазни 60, 66 ва 73 килограмм пайгирӣ хоҳад шуд. ин ду чеҳрае ки ҳамакнун ба рақобат пардохтанд, ду падидаи дар ҳоли зуҳур ва ду ҷавон ва варзишгароне ки истеъдодашон воқеан шоиста буд дар рӯзи аввали рақобатҳо. барои ба даст овардани нишони биринҷӣ қӯқаншоев абдулло, он варзишгаре ки бо ҷудогии сафед ҳаст, аз шаҳри ҳисор дар баробари ҳарифаш икромзода рақобат мекунад. икромзода баракатулло бо ҷудогии кабуд бо либосҳои сафед аст. бубинем дар бахши кансетсу ваза ё ҳамон усулҳои дарднок аз самти мутафовит ё аз бахшҳои гуногун кор мегирад. қӯқаншоев вале то куҷо муваффақ шуданаш таҳти суол аст. ба ҳамин тартиб муваффақ намешавад. қӯқаншоев абдулло ва ҳариф низ аз як усули хатарнок раҳо мешавад. икромзода баракатулло аз дастаи душанбе ду. ин чеҳра ки рӯи тасвир мушоҳида мекунем. ин мусобиқа барои варзишгароне ки дар чемпионати Осиё дар соли 2021 фанди томои наге як усули мавриди назари икромзода буд, вале бенатиҷа буд. барои варзишгарон ва ҷудоварзони наврас ин мусобиқот бисёр бо аҳамият хоҳад буд, чунки онҳо дар сурати пирӯзии комил шанси дарёфти роҳа ба мусобиқаи байналмилалӣ ё минтақавӣ ба виҷа ба чемпионати Осиёро пайдо мекунанд. дар бахши асикоми ваза бубинед чӣ гуна варзишгарони мо дар баробари ҳамовардонашон аз дохили кишвар мумтоз ҳастанд, вале ҳамин гуна равишҳои кор дар заминро умедвор ҳастем ки дар баробари ҳарифоне дар хориҷ аз кишвар низ агар иҷро кунанд бисёр хуб хоҳад шуд. ҳамон гунае ки икромзода баракатулло як иҷрои зебои фанни кансетсу ваза ё идора кардани ҳариф ба тахтапушро то лаҳзаи поёнӣ ё дар муддати 20 сония тавонист иҷро кунад ва ба ҳамин тартиб дар ин рақобат сазовори нишони биринҷии аввал икромзода баракатулло ин чеҳра ки бо либосҳои кабуд ҳунарнамоӣ кард дар бубинед фанни томои наге як амалкарди ҷаззобе дошт ва баъдан идора кардани ҳариф ба самти пушнокӣ ба ин тартиб бубинед чӣ ҷузъиёти ҷаззоб ва ҳамчунин омили муваффақияти хуберо барои таслим кардани ҳарифаш истифода кард ва мавқеи хуб. инҷо метавон гуфт ки ҳарифашам барои аз ин фишори маҳкам ва аз ин таҳдид раҳо ёфтан бояд аз вижагиҳои истифода мебурд ки натавонист. бубинед ба ҳар ҳол барои ҳарифаш яъне қӯқаншоев низ мебояд роҳҳои фирор аз усулро дар ин бахш дар минбаъда биомӯзад. ва ба ҳамин тартиб дӯстони азиз ба рақобати дуюми варзишгарони дастаи вазни 60 килограмм меравем, ҷое ки тақдири нишони дуюми биринҷӣ рӯшан хоҳад шуд. ва дар ин рақобат Шарифбеков
ашоб бо ҷудогии сафед аст. варзишгар аз ноҳияи Варзоб. ӯ дар баробари Имомназаров рақобат хоҳад кард. Имомназаров ки дар марҳилаи ниманиҳоӣ аз Давлатов шикаст хӯрда буд. Давлатов Мансурхоҷа ки дар марҳилаи ниҳоӣ рақобатҳо бар Муҳаммадсолеҳ Қувватов рақобат хоҳад кард. Имомназаров Иброҳим он варзишгаре ки инҷо таҳти усули ҳариф қарор гирифт, партоби зебои равишҳои дасту камар, вале мутаассифона хуб набуд ва дар рақобатҳое ки феълан тамошо мекунем, дӯстони азиз, ҳамон намолавҳа ё он таблои махсусе ки ҳаст ҳанӯз васл нашуда аз сӯи дастандаркорон. вале ба ҳар ҳол ёдовар мешавем ки Шарифбеков Ашоб бо либосҳои сафед аст. Он варзишгаре ки ду бор иҷрокунандаи усул буд. Имомназаров Иброҳим бошад бо либосҳои кабуд. ва ин варзишгарони синашон 15 сола барои ба даст овардани нишони биринҷии мусобиқаи ҷумҳуриявӣ миёни наврасони солҳои таваллуди 2004, 2005 ва 2006 рақобат мекунанд. акнун намолавҳа ҳам намоён мешавад ва Шарифбеков бошад бо гирифтани як вазари акнун пешгом ҳаст. камтар дар бахши партобии саропо камтар кори Имомназаров дида мешавад ва акнун барои аз пой даровардани ҳариф як фишори бисёр маҳкам кард, вале муваффақ ҳам нашуд. метавонист дар бахши кор дар замин идома бидиҳад, вале ба ҳар ҳол фурсат ҳаст. камтар аз 2 дақиқаи дигар то анҷоми вақти қонунии ин рақобат боқӣ мондааст. ва як вазари дигар барои Шарифбеков кофӣ хоҳад буд то қабл аз анҷоми вақти асосӣ дар ин рақобат пирӯз шавад. бори дигар чун варзишгари чапкор аст Шарифбеков, дар ҳар ҳоле ки ҳарифи ба самти рост кор мекардаи ӯ кӯшиш мекунад то иҷрои усул кунад, ӯ низ фавран ба ҳамон самт мавқеият пайдо мекунад ва усулашро иҷро мекунад. ба ҳамин тартиб ин яке аз ҷузъиёти фарқкунандаи варзишгарони чапкор ҳаст ки дар баробари ҳарифонашон ки ба самти рост кор мекунанд нисбатан чобуктар ва ҳамчунин дар ин самт барои партоб кардани ҳариф мувофиқтар ҳаст. ҷобаҷогузории либосҳо, дӯстони азиз, як нав метавонад кӯтоҳ ҳам бошад. як лаҳзаи нафас рост кардан барои ҳам ҳариф ва барои худи варзишгаре ки либосашро ҷобаҷо мегузорад. ва шеваи пойзанӣ гузашт Имомназаров Иброҳим
ولی موفق نشد. در شیوه افتونیدن حریف از سراپا با سبک پایزنی نیز یک ویژگی خاص طلب میکند، یک مهارت خاص طلب میکند از خود اجرا کننده اصول یا همون ورزشگری که با این ترتیب میخواهد مبارزه کند. اکنون ولی پرتابی زیبای کمری کاشیوازا ببینید چی جواب محکم گردانید بر شریف بیکوف ابراهیم امام نظرов. در حالی که شریف بیکوف مدت 35 ثانیه دیگر میتوانست در برابر حریف مقاومت کند یا از لحاظ تکتیکی مبارزه برد، ولی او ادای احترام نمیگذارد. چرا؟ و هر حال استعداد بسیار خوبه در بخش کاشیوازا. این امتیاز اولین بود از دو دست حریف، از جفت آستین حریف به مورد قپیده بود و به همین ترتیب اجرای اصول کرد و زر اول رو گرفت. ببینید آبی اتاشی و به همین ترتیب کاشیوازا هم از کمربند حریف بسیار به مورد قپید، هم اشی و همچنین کاشی، یعنی هم دست و هم میان رو به کار برد و به همین ترتیب پیروز شد. اینک فینال دوستان عزیز، جایی که ورزشگر شماره 1 در بخش جوانان معین خواهد شد، یا نوجوانان و یا نورسان. محمد صالح قواتوف ورزشگر ناماشنا با لباس‌های کبود هست. او در برابر دولتوف منصور خوجه رقابت میکند. هر دو هم از دسته دوشنبه 2 هستند، از همدیگر شناخت خوب دارند. محمد صالح یک مدت از ورزشگران یا از مربیان کارآزموده سطح بین المللی تجربه آموخته در کلوب ورزشی جودوی کانیگور همانطور که میدانیم طی سالهای اخیر به تربیه و آموزش صدها نورسان با استعداد مشغول هست و جوانان را هم بسیار خوب در راه جودو تربیه میکنه. به همین ترتیب باز هم فن اسیکومی وضع با روش پای اداره کردن حریف به تخت پوش به مدت 20 ثانیه از سوی محمد صالح قواتوف بسیار به مورد اجرا شد. از این بر می آید که قواتوف در بخش نیوازا کار در زمین از همان مربی که با کلوب ورزشی جودوی کانیگور دعوت شده بود از گرجستان فن نیوازا را بسیار خوب آموخته است. قدرت و توان پایهایش هم بر اعلی احساس می شد که حریف را ببینید چگونه از در حالی که با شکم روی تتمی حریف میخوابید او را به این ترتیب از یک سمت به سمت دیگر پرتاب کرد. از این برمی آید که قدرت و توان پایها و دستانش هم بسیار زیاد هست، در فرم بسیار معمول یا ایدئالی قرار دارد و امیدوار هستیم که با همین فرم اگر رقابت کند در مسابقه های منطقوی که راه سفر بر می شوند پس از چند ماه و چمپیونات آسیا، امیدوار هستیم که در مسابقه های بین المللی نیز با این شیوه موفقیت به دست خواهد آورد. به همین ترتیب برنده نشان طلا دسته وزن 60 کیلوگرم محمد صالح قواتوف بر رقابت های ورزشگران دسته وزن تا 66 کیلوگرم توجه میکنیم دوستان عزیز، جایی که رقابت اول میان فرزین مکرموف از دسته دوشنبه 2 در برابر قربانوف صورت میگیرد. قربانوف که در مرحله نیمه نهایی از امام علی نورعلی شکست خورده بود و برای به دست آوردن نشانی برنجی شانس پیدا کرد. داور مرکز
алишер мустақимов дувори дараҷаи ҷумҳуриявӣ ин рақобатро қазоват хоҳад кард аз болои татамӣ. рақобат шурӯъ хоҳад шуд. Олимбоев Ибрагимов тайёри бина. Қурбонов Вазни 66 кило. Икромҷон дар ин рӯзи рақобатҳо бо ҳарифоне аз дастаи душанбе ду, яъне Азизҷон Асадовро мағлуб кард дар марҳилаи аввал ва баъд аз он бар ҳарифаш Ромиш Фамболов пирӯзӣ ба даст овард. Дар даври сеюм бошад бар Абдушукуров низ пирӯз шуд, вале дар даври ниманиҳоӣ аз Эмомалӣ Нуралӣ мағлуб гардид ва ба ин ҷо расид. Вале ҳарифи ӯ бошад дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ шикаст хӯрд. Дар чаҳорякниҳоӣ Мукаррамов дар баробари Ибрагимов ноком шуд ва ба ҳамин тартиб барои шанси дуюм бар рақобати тасаллобахш рафт ва дар рақобати тасаллобахш бар Баракатулло Икромов пирӯзӣ ба даст овард ва ҳамин тавр рақобати баҳри ба даст овардани нишони биринҷиаш дар баробари Қурбонов сурат мегирад. Қурбонов ки бо ҷудогии кабуд рақобат мекунад аз дастаи ҷудоварзони ноҳияи Варзоб ҳаст. дар дастаи вазни то 60 килограмм дӯстони азиз мо рақобатҳои ҷаззоб, саре ва ҳамчунин варзишгарони боризро тамошо кардем, ки ҳеҷ кадом нагузоштанд то вақт ба голден скоби расад. Яъне дар ҳамон 4 дақиқаи вақти қонунӣ ҳатто камтар аз он пирӯзиро ба даст оварданд. акнун варзишгарони дастаи вазни 66 килограмм низ варзишгарони сабуквазн ҳастанд ва дар оғози ҳирфаи худ дар саҳнаи рақобатҳои дохили ҷумҳуриявӣ ҳастанд. аз ин лиҳоз бояд ҳамон бориз будани худ ва ҷусту чолокӣ нишон диҳанд. партоби болои шона аз сӯи Икромҷон Қурбонов буд, вале хуб ба назар нарасид. барои ворид шудан ба қисмати синаи ҳариф ба самти шона бисёр хуб амал кард, вале дар бахши партобӣ чандон вазъиятро хуб контрол намекард. ба ҳамин тартиб усулаш хуб иҷро нашуд. ва зариб бар як суми гаишӣ ва ҳамчунин усули дардноки консетсу ваза ҳам бенатиҷа. вале бар Икромҷон Қурбонов як вазари дар муддати 56 сонияи дигар шанси хуб дорад то ба шеваи рақобати вақткушӣ бигузарад ва дар сонияҳое ки боқӣ мондааст метавонад бо гурез аз усулҳои ҳариф вақткушӣ кунад ва ба ҳамин тартиб
ба пирӯзӣ бирасад. Фақат нагузорад ки иҷрои усул дар бахши саропо аз сӯи ҳарифаш сурат бигирад. Ба як ков чигаре ҳам таваҷҷӯҳ кард, вале натавонист. Шояд шидои аввал ба хотири балшатак ё ҳамон ҳуҷуми дуруғин ба Қурбонов Икромҷон дода шуд. Бори дигар низ роҳи гурез мековад ва заре ҳаст ё на, инҷо як садое ба назар мерасид ки аз канор биёд ба заре гуфта бошад. Вале бубинем доварон чӣ қазоват мекунад. Агар ба заре бошад, голден скоро хоҳем дид. аммо довари марказ ва заре надодааст. шояд доварони канорӣ дахолат кунанд ва боз партоби болои шона аз сӯи Қурбонов Икромҷон бенатиҷа. дигар дар сониҳаҳои боқимонда ки хеле кам ҳастанд, бубинед довар акнун ишора мекунад ки бояд ба наворҳои тадриҷӣ таваҷҷӯҳ кард ва бубинем акнун оё дар ҳақиқат ба заре ҳаст ё не. ин ҳолати дигар бояд бошад. яъне дар ин шароит набуд ки ва заре бояд дигар ҳолатро коргардон манзур кунад. мухлисон ҳам бо як садо овоз баланд мекунанд ки ва заре нест. ана ҳамин ҳолат буд ба фикр бубинед. на, ин ҳам набуд. ва охирин ин ҳолат ҳам набуд, дӯстони азиз. ва ҳамон лаҳзае ки варзишгар бо ҷудогии Сафед Мукаррамов иҷрои усул кард, ҳамон ҳолат шояд якам кофтану ба наворҳои сӯз кардашуда гузоштанаш аз сӯи коргардон барҳам дар ҳамие ба назар мерасида бошад. дар ҳамон бахши ҳанӯз дар бахши кофту ков қарор дорад ҳамон қисмат ва он тахминан 30 сония қабл аз ҳамин 30 сония не, ҳудуди 45 сония қабл ба иҷро дароварда шуда буд аз сӯи Мукаррамов. коргардони бахши наворҳои сӯз кардашуда ё наворҳои тадриҷӣ ҳам дар ҷустуҷӯи ҳамон ҳолат ҳаст ва бубинем чӣ қадар фурсати дигар сипарӣ мешавад то ҳамон лаҳзаро бале ана ҳамин ҳолат. на, ин ҳолат ҳам набуд. дӯстони азиз, ин ҳолат ҳам набуд ва ба ҳар ҳол ба заре дода намешавад, дӯстони азиз, ва вақт ба анҷом мерасад. ба ҳамин тартиб والدین با قربانов дода мешаванд. бале, ҳамон лаҳзае ки бояд такрор дода мешуд, ҳамон лаҳзаро мутаассифона наёфтанд. бори дигар низ бахши гӯем доварони канорӣ ҳам иддао карданд ин лаҳза ҳам набуд, дӯстони азиз, ва як лаҳзаи дигар буд. ин ҳамон ва заре буд ки худи Қурбонов Икромҷон ба даст овард ва ба ҳамин тартиб пирӯз шуд. медали аввали биринҷии дастаи вазни то 66 килограмм бар Икромҷон Қурбонов аз ноҳияи Варзоб насиб гардид. Фирдавс Олимов варзишгаре ки бо ҷудогии Сафед рақобат хоҳад кард дар баробари
ибрагимов қарор мекунад. ин Олимов Фирдавс аз дастаи Душанбе 2. Хайри бинад Куганов ва Ибрагимов Эмомали Гулани. Амир Ҳамза аз дастаи Душанбе 1 аст. варзишгаре ки бо ҷудогӣ кабуд ҳаст. Амир Ҳамза, Ибрагимов бо ҷудогии сафед. Дар ҳамон лаҳзаи аввал аз Усотогари ва довари марказ Мустақимов Алишер ки ин амалро хуб медид, аз зовияи ӯ хубтар ба назар мерасид, чизе баҳо надод. Ба ҳамин тартиб дар ин рақобат ҳанӯз имтиёзе нест. бори дигар резиҷрои усул мекунад, вале довар дасташро ба сифати гӯё чизе набошад ва ба бахши кумикатаи ҳариф довар ишора мекунад ки ғалат буд. Ба ҳамин тартиб як корди зард ё шидо ба Ибрагимов Амир Ҳамза медиҳад. бори дигар ба ҳамон равиши Усотогари паёпай таваҷҷӯҳ мекунад Фирдавс Олимов ва ба Фирдавс Олимов ҳам ба ҳамон наҳвае ки дар чанд лаҳзаи пеш шидо дода буданд, ба Ибрагимов ба ҳамон шева ба ӯ низ як корди зард доданд. бисёр варзишгари чобук ва бориз ба назар мерасад дар бахши саропо. худи Олимов Фирдавс корро мехоҳад дар ҳамон саропо тамом кунад, вале муваффақ намешавад. ҳарифаш низ ба ҳамон самти рост ба фунуни партобии саропо чанд бор таваҷҷӯҳ мекунад. ва фурсат хеле зиёд ҳаст. бояд сабки партоби маъмулӣ аз ҳалуки берунӣ ё ҳамон Усотогари ягон шеваи дигарро истифода кунад. боз коши ваза бубинед чӣ ҷазобияте дошт ва ба ҳамин тартиб Усотогари варзишгари бориз дар бахши муборизаи саропо Фирдавс Олимов ба назар мерасад. аҳсан, воқеан хуб омодагӣ гирифтааст ба ин рақобатҳо. дар ҳама қариб фан ё ҳамон бандҳое ки аз ҳалуки саропо иҷро мекунад муваффақ ба назар мерасад. самтро тағйир ҳам дод, вале муваффақ нашуд. ба самти чап низ кӯшиш кард ва аз ин бармеояд ки Фирдавс Олимов он варзишгаре ки шояд яке аз падидаҳо бошад дар рақобатҳои дохили ҷумҳуриявӣ ва ҳунару истеъдодашро дар оянда бубинем, чун ҳанӯз дар қадамҳои навҷавонӣ ҳастанд. аз ин падидаҳо мо ояндаи дурахшонро интизорем. 1.5 дақиқаи дигар то поёни вақти асосӣ боз ҳам партоби камараи паёпай иҷро мешавад аз сӯи Фирдавс Олимов, вале дар бахши дифои усулҳо агарчи муваффақ ба назар бирасад, вале камфаъолии Амир Ҳамза Ибрагимов ба инобат гирифта мешавад ва шояд сеюмин корди зарди ҷазо ҳам ба ӯ дода шавад аз сӯи довар Алишер Мустақимов. бале ишора мекунад ки бояд оби атош ё ҳамон камарбанд ба тартиб гузошта шавад ё ҷобаҷогузорӣ. ба ҳамин тартиб бо сабаби аз мураббаъ хориҷ шудан Фирдавс Олимов низ мағлуб мешавад ва на мазарат Фирдавс Олимов ғолиб мебарояд дар ин рақобат ва Ибрагимов Амир Ҳамза мағлуб мешавад. Фирдавс Олимов барандаи нишони биринҷи
دوم در مصنوع وزنی 66 کیلوگرم گردید. به همین ترتیب دوستان عزیز به فینال این وزن میرویم. در اینجا فقط حرکات سریع و اجرای اصولهای خوب بود از سوی فردوس گلی، ولی با حرکات تکتیکی برنده شد. رقابت فینالی رو دوستان عزیز تماشا خواهیم کرد. ورزشکاری که با جداگی کبیر روی تصویر ما هست، امامعلی نورعلی در برابر خورسندقل کوگانوف، ورزشکاری که با جداگی سفید هست. از نگاه قامتی یکم قامتش بلندتر است. هر دو ورزشگر نیز با غرور در سمت مبارزه در بخش گردگیری کوشش میکنند. با ویژه کوشش امامعلی نورعلی هم بسیار به نظر خوب عیان بود، ولی تو قسمت پرتاب موفق نمی شود. در بخش اول مبارزه که 1 دقیقه پشت سر می شود، کسی از ورزشکاران موفق به اجرای اصول نشد. داور هم به نظر می رسید که در فکر دادن شیدو با ورزشکاران داشت، ولی گذشت کرد و با ضرعیت در بخش پایزنی از سوی کوگانوف خورسندقل و یک وزری خورسندقل به نظر می رسد که در بخش سراپا پوریستر هست. بار دیگر نیز میل اجرای او را نداشت، برداشته زدن ولی موفق نشد. کوشش امامعلی نورعلی را در بخش شیوه وزن یا بوگی کردن حریف می بینیم، ولی در اینجا هم موفق نمی شود، چون که راه فرار از اصول حریف را هم بسیار به مورد استفاده بود کوگانوف. چی با سادگی اجرای اصول میکند، ولی وضعیت را کنترل کردن چندان خوب به نظر نمیرسد. یعنی در حالی که حریف را میبردارد و زمین زدنش چندان خوب نیست. به همین ترتیب دوستان عزیز در بخش رقابت های نهایی وزن تا 66 کیلوگرم هم هیچ رقابت به گلدن اسکور نکشید. از این برمی آید که ورزشگران نورس و نوجوانان جدوکار ما بسیار خوب آمادگی گرفتن به این مسابقات و ویژه آنهایی که برتر هستند در بخش اجرای اصول ها. شیدای اول با کوگانوف خورسندقل، به همین ترتیب خورسندقل وجود یک وزری گرفتن پیش صف است و برتری کامل دارد. در صورت 1 دقیقه 20 ثانیه به پایان رسیدن پیروز می شود و وقت کشی می گذارد. از مربع باید نبراید. مخلصان و هواداران در مورد شیدای دوم برای کوگانوف خورسندقل صدا بلند میکنند، اما داوران خاموش هستند. شاید داوران در اینجا
7 бошад. ин буд ба фикрам фалшатак ба ҳамин тартиб дуюмин шидо пиёда хоҳад шуд. ҳуҷуми Турудин дар ҳоло эҳсос мешуд. бардошта задан вале муваффақ намешавад. ва иҷрои усул мекунанд бо вуҷуди ин ва ба ҳамин тартиб ва заҳри авазати ипон 11 сония то поёни вақти асосӣ мондан. ин хурсандқул Коганов буд ки бисёр чобук зоҳир шуд ва бориз будани худро дар ин рақобат исбот кард. ба ҳамин тартиб унвони қаҳрамонӣ дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ миёни наврасону навҷавонон ба Коганов Хурсандқул дар дастаи вазни 66 килограмм насиб мешавад ва Эмомалӣ Нуралӣ барандаи нишони нуқра мешавад. аммо довар дар ин ҷо ишора мекунад ки як бори дигар ҳамон наворе ки ва зари дуюм дода шуд бубинем. партоб бисёр ҷаззоб буд. як бор танаффус дида мешуд ва баъд аз он боз кӯшиш кард ҳарфро партоб кард. як бори дигар низ ҳамин қисматро тамошо мекунем ба самти чап. ба ҳар ҳол кӯшиш кард то иҷро кунад амалашро бидуни таваққуф, вале якам ист ё таваққуф ба назар мерасид. вале қазоати ниҳоӣ ҳанӯз бароварда нашуд. вале 11 сонияи дигар ҳам боқӣ мондааст. дар 11 сония чӣ кор кардани Эмомалӣ Нуралӣ ҳам таҳти суол боқӣ мемонад, дар сурате ки вазаре ҳам бардошта шавад. аз зовияи дигар тамошо мекунем ҳамин қисмати охири муборизаи партоби камарӣ ва партоби болои шона. дифоъ ҳам хуб буд аз сӯи Эмомалӣ Нуралӣ, вале довари марказ ки инҷо назаре дода буд. аз ин лиҳоз бале ба ҳамин тартиб ипон 11 сонияе ки боқӣ монда буд дигар ҳоҷати рақобатро доварон афзалтар надиданд. қазоват карданд ки инҷо пирӯзӣ насиби Хурсандқул Коганов аст. ин чеҳра ки бисёр бориз зоҳир шуд дар баробари Нуралӣ Эмомалӣ. ҳамин тартиб дӯстони азиз, ғолибони дастаи вазни то 66 килограмм барандаи нишони тилло Хурсандқул Коганов шуд. Нуралӣ Эмомалӣ барандаи нишони нуқра ё зинаи дуюмро гирифт. Коганов зинаи якум. ду ҷои сеюм насиби Икромҷон Қурбонов ва ҳамчунин Фирдавс Олимов гардид ки ҳарду аз дастаи яке аз дастаи Душанбе, дигаре аз дастаи Барзоб. дӯстони азиз, се рақобати дигарро бо ҳам тамошо хоҳем кард дар дастаи вазни 73 килограмм. दावत करदा मेशавад Сайфиддинзода Боқиев Сайфиддин Боқиев сардор
инак дӯстони азиз, рақобати варзишгарони дастаи вазни 73 килограмм барои ба даст овардани нишони биринҷии аввал миёни Сайфиддинзода Сайфиддин, он ҷудокоре ки боли либосҳои сафед ҳаст, дар баробари Абубакр Боқиев қарор мегирад. Абубакр Боқиев идомадиҳандаи сулолаи паҳлавонии Боқиевҳо аст. инҷо تیاری بینا مسعودی як ا бостори بزرگ ҳуҷуматаи ҳарифро таҳаммул кунад, вале кард воқеан. Ба ҳамин тартиб مسعودی ا بزرگ تیاری بینا وزن 73 کیلو Боқиев Абубакр дар ҳоли рушду тавсия ёфтан дар саҳнаи рақобатҳои дохили ҷумҳуриявӣ аст ва форми маъмулиаш ҳам пойбарҷо ҳаст. ҳусейн Исҳоқзода довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ ин рақобатро доварӣ дорад. 1 дақиқа пушти сар мешавад. мо аз Боқиев Абубакр партобҳои ҷаззоб ва диданиро интизор ҳастем. аз камарбанди ҳариф мегирад, ҳарифам мегурезад. роҳи гурез худро дур кардан аз самте ки ҳариф майли иҷрои усул дорад. ба ҳамин тартиб шеваи гурез аз усули ҳарифи Сайфиддинзода бисёр бамаврид буд ва Боқиев ҳам чанги аввалро дар бахши гордгирӣ зад. бо ҷуфти дастон гиребони ҳарифро гирифт, вале муваффақ нашуд. ҳарифам кумикатаро канд ва ба ҳамин тартиб мубориза идома меёбад дар бахши кумиката. Боқиев ки дар тӯли рӯз ҳарифонро бо усулҳои чашмгир мағлуб карда буд, аз ин лиҳоз умедвориам аз он доштем ки дар бахши ниҳоии рақобаташ барои ба даст овардани нишони биринҷӣ низ аз ҳамон усулҳои маъмул истифода мекунад. вале вақт нишон хоҳад дод. вақт ҳудуди 2 дақиқа пушти сар мешавад. ба назар мерасад ки навҷавонони мо ҳам дар баробари ҳама ҳарифони боқудрат хуб омӯзиш гирифтанд, хуб омодагӣ диданд. кӯшишҳои пайопайи Боқиев то ин ҷо самар надоданд. як корди зардёшидо ба Сайфиддинзода ба хотири камкорӣ. аз лиҳози тактикӣ Боқиев нисбат ба ҳариф амалаш хубтар аст. усуле ки Расул Боқиев иҷро карда буд дар Пекин ба ҳамон равиш майл кард ба томои наге, вале муваффақ нашуд. камтар аз 1 дақиқаи дигар то поёни вақти қонунӣ боқӣ мондааст. акнун мавқеи қапидани бисёр ба маврид аз сӯи Боқиев, вале ҳамон иҷрои усулҳои сарпо чандон саре набуд. баръакс ин ҳам як зидди ҳамла буд ё як ҷавобе аз сӯи Сайфиддинзода Сайфиддин. Сайфиддинзода Сайфиддин аз вилояти Суғд ҳаст. дар вилояти Суғд ҳам дӯстони азиз, ҳамонтар ки медонем ҷудо хеле рушду тавсия ёфтааст, ба вижа дар ноҳияи Махччор ки имрӯз дастпарвари клуби варзишии ҷудои Умедовҳо дар марҳилаи финалӣ ҳаст. иҷрои усулро бубинед дар бахши ҳалуки маъмулии дохили по бенатиҷа ва ба ҳамин тартиб ба неваза мегузарад. дар ин ҷо 10 сония кофӣ хоҳад буд. бале ба ҳамин тартиб вақт ба анҷом мерасад, чун дар сонияҳои поёниш ин
амалкард ба вуқӯъ пайваст. Аз ин лиҳоз боқиёв ҳақ дорад то 10 сония ҳарифро контрол кунад. яъне ҳудуди 3-4 сония то поёни вақти қонунӣ боқӣ монда буд ва худи боқиёв ҳам дар ҳамон лаҳза ҳасикоми вазаро қапид. аз ин рӯ ин бояд қобили қабул бошад мувофиқи қоидаҳои байналмилалӣ. ба ҳамин тартиб вазари вақти асосӣ ҳам ба анҷом мерасад. абубакр боқиёв нишони аввали биринҷии дастаи вазни то 73 килограммро ба даст меорад. Умед Фаридун дават карда мешавад. Масъуди А ин ҳам ба ҳамон шевае ки варзишгарони ҷопон дар рақобатҳои байналмилалӣ пои худро тайёрӣ мекунад. охирии финалӣ аз фишори пои ҳариф кашида мегиранд. ба ҳамон шева ба ҳамин тартиб муваффақ шуд. ва дӯстони азиз, ду рақобати дигарро дар дастаи вазни 73 килограмм бо ҳам хоҳем дид. ёдовар мешавем ки масъуди аҳмадзод ин варзишгаре ки дар як мусобиқаи дохили ҷумҳуриявӣ баранда шуда буд чанд моҳ қабл. яъне яке аз варзишгароне буд ки муддаӣ шинохта мешуд дар ин рақобатҳо. ӯ дар баробари бозоров қарор мегирад. бозорове ки дар марҳилаи ниҳоӣ дар марҳилаи ниманиҳоӣ аз тошев шикаст хӯрда буд ва ба ҳамин тартиб мустақиман барои ба даст овардани нишони биринҷӣ талош мекунад. бахтиёр бозоров бо либосҳои кабуд ҳаст. ва ин рақобатро довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ мураббии клуби варзишии умедовҳо ё мактаби варзишии ҷудои умедовҳо дар ноҳияи мастчоҳ доварӣ мекунад. фаридун умедов ҳам чандин шогирдашро ба ин мусобиқот оварда ки яке аз онҳо дар финал аст. ки дар финал бубинем акнун натиҷаи омӯзишу парвариши ӯ то кадом ҳад аст. аммо қаблтар аз он ин рақобатро бубинем. масъуди аҳмадзод дар баробари бозоров бахтиёр. пойзанӣ бо равиши деаши барай аз сӯи бозоров абубакр. бозоров бахтиёр вале муваффақ намешавад ва масъуди аҳмадзод ҳам дар бахши фирор аз усулҳои ҳариф хуб омодагӣ гирифтааст. бозоров муваффақ нашуд дар ду бахш ҳам дар вазъияти контрол ба тахтапушт ҳарифро ва ҳам дар шиме вазъ усули хафа кардан ду шахс. вале шидо ва масъуди аҳмадзод ва мубориза идома дорад. 2 дақиқаи вақти қонунӣ боқӣ мондааст. ҳарду варзишгар низ дар бахши муборизаи қапидан ё ҳамон гордгирӣ бисёр муваффақ ба назар мерасанд, вале дар ҳоле ки усул иҷро мекунад чандон корашон шоиста нест.
امروز دوستان عزیز این هشتمین رقابتی است که با هم تماشا میکنیم، ولی از 8 رقابت ببینید که هیچ کدام به گلدن اسکو نرسید. این از آن دلالت میدهد که ورزشکاران ما در بخش فنون جودو آموزش گرفتند. وزری میگویند مخلصان، ولی هیچ وزری نبود. مسعود احمدزاد به شکم افتید که از زاویه چشمان فریدون اومدوف دعای رهبر جمهوریوی این خوب به نظر میرسد و داور میگوید یک بار نوارهای سوز کرده شده یا تدریجی رو با هم ببینیم و قضاوت خواهیم کرد. و گمانم چیزی نبود. ببینید از کوسوتوگا که استفاده کرد ولی موفق نشد. حریف به شکم افتید. از این رو با گمانم داور در اینجا حق است. بله هیچ چیز نیست. کمتر از 50 ثانیه تا پایان وقت اساسی. مسعود احمدزاد هم در برابر بزرگ با سریعیت می‌خواهد میگیرد ولی موفق نمی‌شود. مورد شیدوی دوم مخلصان و علاقمندان هم صدا بلند میکنند. بله شیدوی دوم با مسعود احمدزاد به همین ترتیب بزرگ پیش صف است. بزرگ بختیار از نظر حرکات تکتیکی نسبت به مسعود احمدزاد پیش صف است. و اگر پای و پای چند اصول اجرا کند موفق می شود. ولی مسعود احمدزاد در اجرای فنون گوناگون جودو برتری دارد. آموزش خوب گرفته است و احتمال اولین گلدن اسکو را خواهیم دید. بله وقتی اساسی به انجام می رسد دوستان عزیز. گلدن اسکو. گلدن اسکو فرصتی طلایی یا دقیقه های طلایی برای این دو چهره به ویژه برای مسعود احمدزاد که یک پرتاب جذابش میتواند کار را بر سود او حل کند، ولی در صورت غیر یک شیدو میگیرد و کار بر سود بازاروف بختیار حل خواهد شد. اولین گلدن اسکو و ببینیم چقدر وقتی اضافی تلف می شود در گلدن اسکو. و ببینیم در این ترتیب کوچگری زیدی حمله کرد مسعود احمدزاد و حریف را به تخت پوش پرداخت کرد در مدت 46 ثانیه گلدن اسکو. مسعود احمدزاد بار دیگر اثبات کرد که قدرت و توان تکنیکیش نسبت به حریف به همین ترتیب مسعود احمدزاد دومین نشانی برنجی دسته وزن تا 73 کیلوگرم را به دست آورد و یادآور میشیم که ورزشکاران دسته وزن 73 کیلوگرم ابوبکر باقیوف و
масъуди аҳмадзод барандаҳои нишони биринҷӣ шуданд. Бубинед коучигари чигуна рақам хӯрд аз зовияҳои гуногун ба ин тартиб. ва дӯстони азиз, баъд аз тамошои наворҳои сӯзкардашуда ба финали дастаи вазни 73 килограмм меравем, ҷое ки муҳаммад иқбол тошев рақобат хоҳад кард. ҷамшед халилов, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ, ин рақобатро доварӣ мекунад. ин ҳам тошев муҳаммад иқбол дар баробари субҳиддин халилзода, он варзишгаре ки бо либосҳои кабуд ҳаст. мо зимни як сафари корӣ ба вилояти Суғ ба ноҳияи Масчо, ноҳияи ҳамон Масчои нав ё ноҳияи дурдасти Масчо, дар он ҷо воқеан ба сатҳу равиши тамрини ин варзишгарон ошно шудем. як вақти вижаеро дар машқҳои саҳроӣ сипарӣ мекунанд ки воқеан масофаҳои тӯлонӣ, масофаҳои бисёр дарозро ба истилои маъмул кросс медаванд ва баъд аз он ҳам дар ҳамин саҳро дар доманакӯҳо ба тамрин машғул мешаванд ва ин роҳи нафаскашии он варзишгаронро хуб хоҳад кард ва аз нигоҳи табиӣ ё физикӣ ба онҳо қувваву нерӯи дигар хоҳад бахшид. Вале бубинем Тошев чӣ кор хоҳад кард. Ягона варзишгаре ки аз ҳамон мактаби варзиши Умедуфо ё аз ноҳияи Масчо ба финал расидааст дар дастаи вазни 73 килограмм. ин ҳам сеюмин рӯзи рақобатҳои ин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ миёни наврасони синни 14, 15 ва 16 сола ҳаст. наврасону ҷавонон. дақиқа сипарӣ мешавад. аз лиҳози физикӣ ба назар мерасад ҳар ду варзишгар қудрату тавонашон хуб ҳаст, вале фақат аз лиҳози фанӣ ё заработи фанӣ ё иҷрои ҳаракоти техникӣ бояд варзишгарон амали худро бештар ба намоиш гузоранд то пирӯз шаванд. дар ҳоле ки аз мурабба хориҷ мешуд Тошев муҳаммад иқбол фавран иҷрои усул кард ки барои баромадан аз мурабба ба ӯ корди зар дода нашавад. ҳарифро аз пой даровард бо як пойгузорӣ ба пушти пои ҳариф. Халилзода, Субҳиддин Халилзода, вале дар иҷрои фанни шиме ваза ё буғӣ кардан муваффақ намешавад. ва билохира партоби болои шона мекунад бо ҳамон равиши сеоянаге. ин ҳам муваффақиятомез нест. як дақиқаи дигар боқӣ мондааст то анҷоми вақти асосӣ ва ду қувваи бо ҳам баробар то ин лаҳзаро бо ҳам тамошо кардем ва бубинем дар қисмати поёнӣ натиҷа чӣ мешавад.
از پای نباید قپید. به همین ترتیب در حالی که موقع قپیدن پای برای خلیلزاده بسیار خوب بود و پای در نیفتید. به همین ترتیب از سراپا در 34 ثانیه دیگر مبارزه میبرند این ورزشکاران. و موقع قپیدن از پس گریبان حریف و از قسمت پیش هم به دست چپ، ولی موفقیت آمیز نبود. ضد حمله را از سوی خلیلزاده مشاهده کردیم. اکنون خلیلزاده کوشش میکنه در بخش نوازه از یگان شیوه استفاده برد، ولی موفق نمیشد. 5 ثانیه دیگر احتمال دارد که دویمین گلدن سکور را در رقابت های دسته وزن 73 کیلوگرم با هم ببینیم. در دسته وزن 60 و 66 کیلوگرم هیچ گلدن سکور ندیدیم، فقط 2 گلدن سکور یا دقه های اضافی یا دقه های طلایی در میان ورزشکاران دسته وزن 73 کیلوگرم مشاهده کردیم. اکنون ببینیم این رقابت در وقت اضافی یا گلدن سکور چقدر طول میکشد یا از نگاه زمانی چقدر ادامه پیدا میکند. حرکت های سریع خلیلزاده سپیدین بیشتر به نظر می رسند، ولی در عین اجرای اصول کارش برار نمی گیرد. ببینیم اکنون در این قسمت از کاشی وزن می خواهد استفاده کند، ولی نمی تواند. به همین ترتیب قدرت و توان تاشف محمد اقبال نیز خیلی پای برجاست و توانمندی هایش برای دفاع از حرکات خطرناک حریف نیز عین مدعا هستند یا به مورد هستند. به همین ترتیب یگانه رقابتی که بیشتر از 5 دقیقه در حال پیگیری هست همین رقابت است. دیگر یک گلدن سکوری که بود فقط در 5 دقیقه به انجام رسید. اکنون موقع قپیدن از آب یکتاشی یا از کمربند حریف، ولی اجرا کننده اصول آن ورزشگری که موقع پرتاب اصول کمری رو داشت موفق نشد. این محمد اقبال تاشف بود. با محمد اقبال تاشف یک کارد زرد قبلا داده بود جمشید خلیلوف، به همین ترتیب با خلیلزاده سپیدی نیز یک کارد زرد دیگر. نتیجه از نظر کارت‌های زرد جزا برابر است. به همین ترتیب لحظه های حساس و دیدنی رقابت در این قسمت از مبارزه باقی مانده است. هر گونه حرکاتی بر هم در همانه هم صورت میگیرد. بعضا داور هم اشاره میکند که باید سرعت را افزود و چون تعادل این ورزشکاران در عین مبارزه بسیار مناسب هست، هیچ کدام هنوز موفق نشدند تا تعادل حریف را برهم بزنند تا اصول مورد نظر را اجرا کنند. موقع قپیدن کمربند و به همین ترتیب ببینید چی عملکرد جذاب اجرا میکنه با روش سومی گایشی.
ва ин Тошев Муҳаммад Иқбол чемпиони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ миёни наврасони синашон 14, 15, 16 сола мегардад. довар чӣ қазоват мекунад? Довар бале ба ҳамин тартиб дар Голденско ин як вазари ва Тошев муваффақ мешавад дар ин рақобат пирӯз шавад. Мардона ё ин ки ҷавонмардона ҳам дар баробари ҳариф бохтан, ҳарифро ҳам қадр кардан, ин яке аз хислатҳои наҷиби паҳлавонӣ ҳаст ки борҳо таърифашро шунидаем. Бубинем ин суми гаеши чӣ гуна ба иҷро даромад. Ба ин шева бисёр мувофиқ буд. Як бори дигар бубинем. Бубинед қудрату тавони физикии Муҳаммад Иқбол Тошевро чӣ гуна ҳаст. бубинед аз оби атоши ҳариф қапида, қудрати дастон, камар ҳам нақш бозӣ кард, вале худро ба тахтапӯш партоб кардан ва баъдан ҳарифро, ин ҳам як усули қурбонист. Ба ҳамин тартиб дӯстони азиз, бори дигар ёдовар мешавем ки варзишгароне ки рӯи зинаи ифтихорӣ мебароянд, имрӯз дар рӯзи сеюми рақобатҳо дар дастаи вазни 66 килограмм дар ду ҷои сеюм насиби Фирдавс Олимов ва Икромҷон Қурбонов гардид. медалҳоро ба гардани онҳо меовезад Ҷамшед Халилов, собиқ варзишгар, ки дар ҳамин дастаи вазни рақобатҳо ҳунарнамоӣ мекард. медали нуқра ба гардани Эмомалӣ Нуралӣ овехта шуд ва маъзаратхоҳӣ мекунам дӯстони азиз. медали нуқра ба гардани Мансур Хуҷа Давлатов овехта шуд. медали тилло бошад насиби Қувватов Муҳаммад Солеҳ гардид. ду ҷои сеюми вазни 60 килограммро Икромзода Баракатулло ва Имомназаров Иброҳим бо ҳам диданд. варзишгарони дастаи вазни 66 килограмм, ин чеҳраҳо ки рӯи тасвир мебинем, ҳамакнун ду медали биринҷиро ба гардани Икромҷон Қурбонов аз ноҳияи Варзов ва ҳамчунин Фирдавс Олимов меовезанд. ва медали нуқраро бошад Эмомалӣ Нуралӣ насиб гардид, ин чеҳра ки рӯи тасвир мебинем, ва Кӯганов Хурсанд Қул бошад, барандаи нишони тилло ва унвони чемпионӣ шуд. ва дар дастаи вазни 73 килограмм ки ҳамакнун ба саҳнаи рақобат мебароянд, дӯстони азиз, ёдовар мешавам ки ду нишони биринҷӣ насиби Абубакр Боқиев ва ҳамчунин Масъуди Аҳмадзод гардид, ки аз самти рости тасвир ба назар мерасанд, ва ҳамчунин Субҳиддин Халилзода бошад, барандаи нишони нуқра гардид ва аввалин бор дар ин мусобиқот аз дастаи вазни 73 килограмм дастпарвари клуби варзиши Умедуо аз ноҳияи Масҷоҳ Муҳаммад Иқбол Тошев, барандаи нишони тилло ва унвони қаҳрамонӣ дар соли 2021 дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ миёни наврасон ва навҷавонон гардид. Ба ҳамин тартиб, дӯстони азиз, бо маросими тақдими ҷоизасупорӣ ба ғолибон гузориши мо аз ҷараёни рақобатҳои рӯзи сеюм ба поён мерасад. Банда Каримхон Бекматов ба ҳамаи шумо оғози хуш ва муваффақият таманно мекунам.